Яъне аз ин бармеояд, ки агар ақли як журналисти ба гуфти як вакили мардумӣ имрӯз дар маҷлиси намояндагон бесавод расид, ки ҳамин гуна мушкилӣ мешавад, наход ки он алломаҳои даврон дар курсиҳои баланд нишаставу қисмати вакили мардумиянд, қисмати раиси кумитаҳоанд, қисмати вазиронанд, қисмати боз вазифаҳои аз он дида баландтар доранд, ба ақлашон нарасид, ки ҳамин дар пеш мушкилӣ ҳаст. Шумо бояд пурсед, шумо шаҳрвандед, вазиру кабиру дигару дигараш бояд ҳисоботдиҳанда бошад барои мову шумо. Моро ҳам одам ҳисоб кунанд дар Тоҷикистон, моро ҳам бигӯянд, ки шумо ҳам одам ҳастед ва шумо ҳам метавонед аз ҳуқуқи худ дифоъ кунед. Шумо ҳам бипурсед одамвор, ки мо барои чӣ андоз месупорем, мо барои чӣ тоқат кунем ин ҳама ҷабрро, ин ҳама сахтиҳоро, ин ҳама тангиҳоро, барои чӣ тоқат кунем? Чаро мо ҳақ надоштаем, ки касе барои мо бифаҳмонад? Ман шахсан худам вақте ки ҳамон моҷаро сар зада буд дар моҳи ноябри соли гузашта ҳушдор дода будам, ки агар шумо дар воқеъ ғами ин миллатро мехӯред, агар шумо дар воқеъ проблемаҳои ин миллатро мехоҳед, ки зудтар ҳал шаванд, шумо аз ҳоли зир аз моҳи ноябри соли гузашта буд гуфта будам, ки тайёрӣ бубинед, чун дар моҳи апрел ин анъана ҳаст, ки нархи маводи ғизоӣ ва сӯзишворӣ қимат ме, шумо захира кунед. Ва он ҷо лоиҳа ҳам таҳия карда будам ва пешниҳод кардам ба мақомот, ки агар мехоҳед, марҳамат, лоиҳа мана пешниҳод. Ман ҳамчун як масалан шаҳрванд ба ин се мақоми болои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат мекунам. Як шаҳрванд, шаҳрванде ки ҷои дигар кор намекунад, шаҳрванде ки маҷбураш карданд, аз кор рафт. Хуб, шумо дигар кор барои ман таъмин карда наметавонед. Агар метавонед, марҳамат, ман ба мусофиркашонӣ машғул намешавам. Ман ҳам ҳар рӯз аз рӯи хушӣ хурсандӣ аз саҳар то шом ба хотири 5 сомони мардум саломатиро аз даст дода ба кӯча намебароянд. Ин кори шумо ҳатман замоне мерасад, ки ҷавобу савол хоҳад дошт. Агар дар ин дунё ҳам нашуд, пеши Худованд ҷавоб мегӯед. Фикри ин мардуми камбағалро намекунед. Ба ин мардум даъвои мо намегузарад, барои мо шаҳр намедиҳанд, моро инсон намеҳисобанд, ки барои мо як зиндагии осуда таъмин кунанд. Ин қимат шудани нарх оҳиста оҳиста ба қимат шудани нархи маводи ғизоӣ ҳам мерасонад, ба шумо ҳам таъсир мерасонад. Шаҳрвандони азиз, бетараф набошед, шумо бояд пурсед, шумо шаҳрвандед, вазиру кабиру дигару дигараш бояд ҳисоботдиҳанда бошад барои мову шумо. Вале мутаассифона мову шуморо касе намеҳисобанд, ҳатто одам намеҳисобанд, ки барои мо бигӯянд, ки барои чӣ нархи сӯзишворӣ қимат шуда истодааст, кӣ инро бояд ба дӯш бигирад. Ман орзу мекунам замоне фаро расад, ки ба мисли мақомоти ҷопонӣ вазирони мо ҳам дар назди шаҳрвандон сари таъзим фуруд оваранд, барои гуноҳашон бахшиш бипурсанд. Вале не, вазиру кабири мо аз кӣ бахшиш пурсид? Боре дарё доред? Дар зимистони соли гузашта акнун аз рӯи адолат бигӯем, сухангӯи барқи тоҷик, он ҳам шояд аз чӣ гӯем нангу номуси худаш, ягон мақомдори дигар не, як сухангӯй пресс-центри, ҳамун роҳбари пресс-центри барқи тоҷик ба хотири ба мардум нарасидани қувваи барқ дар чанд рӯзе пӯзиш хост, бахшиш пурсид. Вале дигарҳо не, дигарҳо не. Ман орзу мекунам замоне бирасад, ки моро ҳам одам ҳисоб кунанд дар Тоҷикистон, моро ҳам бигӯянд, ки шумо ҳам одам ҳастед ва шумо ҳам метавонед аз ҳуқуқи худ дифоъ кунед. Шумо ҳам бипурсед одамвор, ки мо барои чӣ андоз месупорем, мо барои чӣ тоқат кунем ин ҳама ҷабрро, ин ҳама сахтиҳоро, ин ҳама тангиҳоро, барои чӣ тоқат кунем? Чаро мо ҳақ надоштаем, ки касе барои мо бифаҳмонад? Дар ҳоле ки мардуми тоҷик аҷоиб мардуми меҳрубонанд, барои дилхоҳ дурӯғи гуфтаи роҳбарон ҷонашонро медиҳанд, бовар мекунанд. Мутаассифона, мутаассифона ин боварии мардумро роҳбарони мо нодида мегиранд. Хушо ба ҳоли ин мардуми зудбовари мо. Имрӯз Баъзан дар мошин мешинанд, суҳбат мекунанд, боз баъзеҳо дилтиҳӣ мекунанд, худашонро фиреб мекунанд. Мардуми мо як гапи дигар бароварданд, аксаран мардум ҳамин гапро гуфта истоданд. Сабр кунем бародарон, иншааллоҳ худо хоҳад то сентябр. Сентябр дар ҷумҳурӣ чӣ гапе мешавад ва ҳама чи арзонӣ мешавад. Орд арзон мешавад, равған арзон мешавад, сӯзишворӣ ҳам поин меравад ва ҳама чи бо нархи арзон ба мардум дастрас мешавад. Бубинед мардум чӣ хел худашро фиреб медиҳад. Чӣ мешавад? Худо кунад ки шавад. Ман ҳам ҷонибдорам ки як беҳбудӣ шавад, вале бо оне ки мо худамонро фиреб медиҳем ки ана баъд аз моҳи сентябр ҳама ҷо гулистон мешаваду биҳишт барои мардум дастрас мешавад, ин фанду фиребе беш нест. Баръакс миёнҳоро мустаҳкам бастанд дар кор. Як дӯстамонро шунидам дар радио мегуфт ки хайр, акнун дар як ҷо кор мекардем, имрӯз маҷбур ҳастем ба ҷои ин вай дар 10 ҷо кор кунем, хешу таборҳо, пайвандҳоро ба корҳои гуногун ҷалб кунем. Роҳи дигаре осон ҳаст. Чӣ кор мекунем? Якҷоя тайёрӣ мебинем барои сафар. Ба ин мардум даъвои мо намегузарад, барои мо шаҳр намедиҳанд, моро инсон намеҳисобанд ки барои мо як зиндагии осуда таъмин кунанд. Худованд худаш моро бандагони дӯстдораш бигирад. Акнун дилам ба ростӣ ба ҳоли ин мардум сахт месӯзад. Нархи орд имрӯз 260 сомон, равған 125 сомон 5 литра. Мана бензин боло рафтан дорад, аз 10 сомон зиёд шуд. Газ 7 сомон, 7 сомону 20 дирам. Фақат қадри инсонӣ дар Тоҷикистон арзон аст. Имрӯз ҳам хоҳанд, пагоҳ ҳам хоҳанд, пагоҳи дигар ҳам хоҳанд. Шуморо як тим мекунанд, арзишатонро муайян мекунанд, вале ҳаргиз ҷони шуморо ба як тангаи филизӣ намехаранд, чунки шумо қадре надоред. Ман ҳайронам. Ба ҳар ҳол умед ба оянда мекунем. Бузурге фармуда, сабр ду натиҷа дорад. Яке аз натиҷаҳояш метавонад шуморо ба муроду мақсудатон бирасонад, натиҷаи дигар шуморо ба ҳақ мерасонад. Ҳақ гуфта ӯ худоро дар назар дорад. Яъне мо ҳам сабр мекунем, шояд рӯзгорамон беҳ шавад ва агар нашуд, иншааллоҳ ҷонамон аз ин дунё халос мешавад ва дигар касеро на танқид мекунем, на мегӯем ки чаро қимат мекунем маҳсулоти ғизоиро, на мегӯем ки чаро сӯзишворӣ қимат шуд, на худамон дарди сари дигаре мешавем. То суҳбатҳои дигар, падруд дӯстони азиз.